палатаи ҳисоб дар фаъолияти бонки миллӣ тахаллуби молиро ошкор кардааст. зарари молиявӣ ба маблағи 8.3 миллион ошкор карда шуд ки аз он хароҷотҳои ғайриқонунии пулии молӣ 6.3 сомонӣ, изофанависӣ дар корҳои таъмиру сохтмонӣ 614 сомонӣ, зарар аз фурӯш ва иҷораи амволи давлатӣ 10 сомонӣ ва маблағҳои кам ҳисоб гардида барои пӯшидани андозҳо 7 миллион 602 сомониро ташкил медиҳад. раҳбари гурӯҳи санҷиши палатаи ҳисоб гуфт, ин омор пайи санҷиши беш аз нимсола дар бонки миллӣ ошкор шуд. дар натиҷаи чораҳои андешида шуда товони зарар ба маблағи 6 миллион 742 сомонӣ барқарор гашта, оиди барқарор намудани зарари боқимонда чораҳо андешида шудааст. ин ниҳод мегӯяд ҳоло санҷиши фаъолияти бонки давлатии амонатбонкро шурӯъ кардааст. аудити ин бонки давлатӣ дар ҳолест ки Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳур зимни мулоқот бо намояндагони бахши молияву бонкдорӣ аз қонуншиканӣ дар сохторҳои бонкӣ махсусан ёдовар шуд. палатаи ҳисоби Тоҷикистон ҳамчунин аз оғози санҷиши аудиторӣ дар ширкати барқи Тоҷик хабар дод. аз соли 2013 инҷониб аз тарафи палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон дар барқи Тоҷик санҷиш гузаронида нашудааст ва дар се моҳаи сеюм ҳамихел аст ки дар се моҳаи сеюм дар нақшаи палатаи ҳисоб тасдиқ шудагӣ аст аз моҳи август санҷиши фаъолияти худи барқи Тоҷик барои солҳои 2017, 18 ва 6 моҳи 2019 санҷиш гузаронида мешавад. то ҳозир ягон мо санҷиш гузаронида нестем. тибқи иттилои палатаи ҳисоб маблағи қарзи истифодаи нерӯи барқ 2 миллиарду 301 миллион сомониро ташкил медиҳад. аз корхонаи боди давлати ширкати алюминии Тоҷик 390 миллион сомонӣ, агентии петруши замин ба бӯри 139 миллион сомонӣ, хоҷагоҳи кишоварзӣ 167 миллион сомонӣ, обу корезии ҷумҳурӣ 41 миллион сомонӣ, ташкилоти муассисаҳои бюҷетӣ бошад 52 миллион сомонӣ, корхонаи муштараки Тоҷик кимиосонаат 23 миллион сомонӣ, аҳолии ҷумҳурӣ бошад 956 миллион сомониро ташкил медиҳад. қарзи аҳолӣ 956 миллион сомониро ташкил медиҳад. ширкати барқи Тоҷик аз ҷумлаи қарздорони бузург дар назди кумитаи андоз аст ва қарзи он ба беш аз 22 миллиард сомонӣ мерасад. палатаи ҳисоб як ниҳоди мустақилест ки харҷи буҷаи давлати Тоҷикистонро баррасӣ мекунад ва солона ба президент ва ҳам парлумон дар ин бора гузориш медиҳад. ин ниҳод дар 6 моҳи соли ҷорӣ беш аз 150 санҷишро дар идораҳои давлатӣ анҷом дода ҳудуди 90 миллион сомонӣ зарари молӣ ошкор кардааст.